давоми хониши романи вафо. ҳанӯз субҳ домани зарини худро паҳн накарда деҳаи ҷӯйбор ба по хеста буд. имрӯз вай нисбат ба ҳаррӯза серодам ва серҳаракат менамуд. дар назди идораи колхози коммуна ки дару деворҳояш бо шиёру лавҳаҳои гуногун зинат дода шуда буданд, гурӯҳ занону мардон ҷамъ омада хушҳолона чақчақ ва хандаю бозӣ мекарданд. аксари онҳо дар тан камзулчаю шалвори пахтагин, дар по мӯза ё ботинкаи корӣ, дар китф борхалтаи хурди озуқа доштанд. аз байни онҳо баъзеашон ҳар замон ба идораи колхоз даромада, аз рӯи кадом як рӯйхати дар даст доштаашон ҷамъомадагонро ба гурӯҳҳо тақсим карда, мунтазири фармони нав меистоданд. ғайр аз инҳо, инчунин ба идораи колхоз сардорони бригадаҳои колхоз низ омада мерафтанд. аз мобайн дери нагузашта аз идораи колхоз раис акои олим, котиби ташкилоти ҳизбии Одил Саркор, намояндаи ташкилоти ҳизбии корхонаи механикии Сталинобод Егоров ва боз ду-се нафар колхозчиён баромаданд. баробари аз дар баромадани онҳо, ҷамъомадагон беихтиёр рӯи худро ба сӯи дар нигаронида ва шунидани хабаре мунтазир шуда хомӯш истоданд. ҳамин тавр рафиқон, гуфт Егоров ба касоне ки дар рӯ ба рӯи вай рост меистоданд, ба кор сар мекунем. мебахшед рафиқ Егоров, як чизро пурсам, гуфт пеш аз ба роҳ даромадани ҷамъомадагон. ин борхалтаҳоро рафиқон барои чӣ бардошта гаштанд? хӯроки худро гирифта омаданд, ҷавоб дод Егоров. чаро ин хел кардед? гумон мекунед ки колхози мо бародарони мададгори худро меҳмондорӣ карда наметавонад? гап дар он аст ки мо ба ин ҷо якрӯза наомадаем, гуфт Егоров ба эътирози раис ваҷҳ нишон дода. баъд аз ҳамин бо сардории намояндагони ҳар як бригада, ҷамъомадагон, коллективи коргарон, хизматчиён ва аъзоёни оилаи онҳо ба гурӯҳҳо тақсим шуда, ба саҳрои васеи пахтазори колхози коммуна даромада рафтанд. каме дертар аз паси онҳо зани Егоров Елена Сергеевна ва духтари 7-солааш Валя бо ҳамроҳии Зеби аз қафои онҳо Одил Саркор, Акои Олим ва Егоров ба сӯи бригадаи Юнусбобо роҳ гирифтанд. зеби ки аз дасти пахта бар ин мулоими духтарчаи Егоров Валя дошта аз паҳлӯи рости Елена Сергеевна мерафт, ба саволу пурсишҳои кунҷковонаи духтарча бо шавқ ҷавоб дода, ба симои дилчасп ва мӯйҳои зарини лентаи сурхдор ва чашмони шӯхи зардчатоби вай нигоҳҳои ҷозибадор мекард. ҳоло холаҷон, мегуфт Валя бо овози маҳину беғубори худ, барои чӣ ранги пахтаатон фақат сафед асту сурх не? ҳозир ҳамин хел пахтаамон сафед аст, Валyaҷон, ҷавоб дод аз саволи духтарак, гоҳ дар ҳайрат монда, гоҳ завқида. лекин рафта пахтаи сурхам мерӯёнем, гуфт Зеби. набошад ҳозир галстуки пионерӣ, байрақи сурх аз кадом пахта мешаванд? боз савол дод духтарак, аз ҷавоби Зеби қаноат ҳосил накарда. байрақи сурх аз матои сурх мешавад, ҷавоб дод Зеби. матои сурх аз чӣ мешавад? такроран савол дод духтарча. маторо бошад, боз меҳрубонона ҷавоб гардонид Зеби, Валяро ба паҳлӯи худ кашида. аз ресмони ҳамин пахта мебофанд. баъд аз бофтан мани ин куртаи кабуд, кофтачаи сурхи тубарин дар фабрика бо ҳар хел ранг оро медиҳанд. фаҳмидӣ, духтари ширин? ҳа, акнун фаҳмидам, сар ҷунбонид Валя. хола, медонӣ чӣ? агар якбора аз замин пахтаи сурх мерӯид, чӣ хел нағз мешуд? албатта, Валyaҷон, хуб мешуд, ҷавоб дод Зеби. дар ин вақт аз куҷои хониши булбулон
ва мурғони саҳро ба гӯш расида, диққати Валияро ба худ кашид. духтарак ба модараш навозишкорона гуфт: ана модарҷон, булбулон месароянд, мешунавӣ? баробари ин сухан Валия аз паҳлӯи Зеби ба зери дарахтони сербарг, ки дар сари роҳ буданд, давон рафт ва аз қафояш расида омадани Зебиро дида, ба вай савол дод: дар ин ҷо булбулон ҳамеша месароянд? ҳа, ҳамеша месароянд, ҷавоб дод Зеби. дар Ленинград ҳам бисёр месароиданд, бо ҳузни бачагона гуфт Валя. акнун намесароянд, мумкин ҳамаашон ба ин ҷо парида омада бошанд. чаро намесароянд? ақли духтаракро санҷида пурсид Зеби. тӯбҳои фашистон лонаи онҳоро сӯзонидаанд. Зеби аз ҷавоби Валя мутаассир шуда, ӯро меҳрубонона ба оғӯш кашид ва дарҳол ба вай бо дилнавозӣ гуфт: ба зудӣ аскарони мо фашистонро зада нест мекунанд. баъд боз булбулони шумо ҳам ба лонаҳои худ баргашта мераванд, духтари ширин. ин қадар маҳмаддоноӣ карда, холаатро аз роҳ нигоҳ надор, Валя. дуғ зада гуфт Елена Сергеевна ба назди духтари худ омада. Валя аз дасти Зеби баромада, капвор майда-майда қадам зада, боз ба пеш давид. онҳо суҳбаткунон то сари чайлаи бригадаи Юнусбобо омада расиданд. дар пеши чайла раис, котиби ҳизб Егоров ва оилаи ӯро худи Юнусбобо пешвоз гирифт, ки навакак аз сари кор баргашта омадани вай аз сару либосу чоруқи кории чангзер карда, аз дастoni хоколудаш намоён шуда меистод. меҳмононро ба кадом замин фиристодед? пурсид раис. пахтаи звенои дуюм аз ҳама бисёртар шукуфтааст. як қисмашро ба ҳамон ҷо фиристодем. дигарон ба замини дигар звеноҳо рафтанд, гуфт Юнусбобо. рафиқи Егоров ва оилааш ҳам дар бригадаи шумо пахта мечинанд, гуфт Одилсаркор. нури дида тоҷи сар, хуш омаданд, бо илтифоти самимӣ гуфт бобо ва ба шипанг таклиф кард. кани бифармоянд, чой ҳам ҷӯшида истодааст. як пиёла чой нӯшанд, ба сари пахта бад мераванд. Егоров ба Юнусбобо ташаккур изҳор карду байрақу лавҳаҳои дар даромади шипанг овехташударо нишон дода гуфт: байрақи мусобиқа ҳанӯз дар дасти шумост, бобо? оре, дар дасти мо, ҷавоб дод Юнусбобо ва байрақи сурхи сайёри идораи колхоз, ки дар болои шипанг аз насими субҳ ҷавлон мекард, нигоҳ карда: кани ягон бригадаи дигар бо кори худ моро қоил кунад, майлаш, баъд тан дода худамон бо тантана бурда месупорем. Егоров бо оилааш ба даст пештумани пахтачинӣ гирифта ба сӯи пахтазор равон шуданд. дигарон ҳам аз паси онҳо рафтанд. баъд аз 500-600 метр дуртар рафтан, ба пеши назари онҳо саҳрои бепоёни рангоранги пахтазор, ки дар ҳар ҷо гурӯҳ одамонро дар оғӯши худ пинҳон мекард, намудор гашт. Одилсаркор бо чеҳраи кушод 4 суро аз чашм гузаронида ба Юнусбобо муроҷиат кард. бобо, ин одамонро дида беихтиёр рӯзҳои пеш аз ҷанг ба хотири кас меояд? оила бо фарзанд, саҳро бо одам обод аст, саркор, ҷавоб дод Юнусбобо ва пешпеши онҳо калон калон қадам монда ба оғӯши пахтазор рафт. ҳамин тавр рӯзи дамгирӣ саҳрои колхоз бо одам пур шуда буд. аз як тараф аҳли корхонаи механикии Сталинобод, аз тарафи дигар марду зани пахтачини худи колхоз бағал пахта чида, хирманҷойҳои саҳроро аз ғарами пахта пур мекарданд. тарозубунон, ки дар буни гӯш қалам, дар даст дафтарчаи ҳисоб, дар пеши тарозуҳои худ меистоданд, нисбат ба ҳар вақта имрӯз серкору серташвиштар менамуданд. дасти онҳо аз сангмонӣ ба тарозуи пур аз ҷуволҳои пахта
аз навиштани килограммҳои нави пахтаи чидашуда ором намегирифтанд. яке аз тарозудорони колхоз ҳотам, ки пахтаи чидаи бригадаи Юнусбоборо бармекашид, дар майдони кушод дар зири офтоби сӯзон ба обу арақ ғутида якдам ҳам пеши тарозу дур шуда наметавонист. вай пахтаи ба сари тарозу овардашударо ҳам бармекашид ва ҳам барои каме хушк кардан ба офтобрӯя паҳн мекард. дар айни қиёми рӯз ба сари тарозуи вай Зебӣ, Умрихола ду ҷуволи калон пахта бардошта омаданд. Зебӣ аввал ҷуволи худ, баъд ҷуволи Умрихоларо ба болои тарозу гузошту остини барзадаашро кушода, бо нугаш арақи пешонӣ ва зери мӯйҳои ду чакаашро пок карда, зуд нафаскашкунон ба тарозудор гуфт: ҳутамҷон, кани баркашед. хуш, муаллима, якдам сабр кунед, камтар истироҳат кунед, аз афтатон мебинам, ки хеле монда шудаед, ҷавоб дод ҳотам бо дафтарчаи дар дасташ буда, синаи арақшори худро бод дода. барои мондашавии фурсат нест додар, ба гап Умрихола ҳамроҳ шуд. тезтар баркашида ҷуволҳоро холӣ кунед, ки корамон шитоб. боз чӣ шитобкорӣ? як бошад нормаи имрӯзаатонро ку ду баробар бар зиёд иҷро кардед. магар 4 баробар зиёд иҷро шавад бад аст? пурсид фахр карда Зебӣ. кани кошки ҳамин тар шавад, муаллима. тоқиямро ба осмон партофта давон барои хабар додан ба назди Мамараҷаб мерафтам, гуфт ҳотам. Зебӣ номи Мамараҷабро шунидан замон як ба атрофаш нигоҳ карду баъд оҳиста аз ҳотам пурсид: звенои Мамараҷаб чӣ қадар чида бошад, намедонӣ? ана ҳозир мефаҳмем, хоҳар. соҳиби лавҳаи фахрӣ, талабаи худатон Шокирҷон ҳам омада истодааст. талабаи мактаби деҳа Шокирҷон, ки аз ҳар бригадаю звено маълумоти иҷрои меъёрро гирифта, натиҷаашро дар лавҳаи мусобиқаи социалистӣ менавишт, расида омад. кани муаллима, аз они шумоён чӣ қадар шуд? савол дод Шокирҷон бо саросимагӣ. аввал ту гӯй, аз они звенои Мамараҷаб чӣ қадар? ба саволи Шокирҷон савол дод Зебӣ. напурсед, гуфт бо як ҳисси ғамхорона нисбат ба муаллимаи худ. қариб 3 норма. лекин дар ҳақиқат дар бригадаи акои Ҷамолиддин пахтаи шукуфта чунон бисёр, ки ҳадду ҳисоб надорад. тез бошед ҳотамҷон, бо изтироб гуфт Зебӣ, боз остинашро болотар барзада, то бегоҳ ба 4 норма нарасонем, хоб ҳаром. Зебӣ, Умрихола пахтаҳои худро баъд аз баркашидан ба болои ғарам бурда рехтанду дигар ягон даҳан гап назада, зуд ба пахтазор даромада рафтанд. аз мобайн дере нагузашта, ба сари звенои Зебӣ Егоров ва зани ӯ, ки ду пештоман пур пахта чида буданд, пайдо шуданд. онҳо ба беором чақон пахтачинии Зебӣ, толибаи вай Барно ва 2-3 духтари колхоз нигоҳ карда дар ҳайрат мемонданд. Сергей, гуфт ба шавҳари худ муроҷиат карда, Елена Сергеевна, дидӣ чӣ хел тез мечинанд. ҳамин вақт аз рӯ ба рӯ Ҷамолиддин, Мамараҷаб ва аъзоёни звенои ӯ намоён шуданд. Зебӣ бо диққат ба сӯи Мамараҷаб нигоҳ карда гап партофт. монда нашавед, Мамараҷаб. ҳа, боз ба ин тараф омада мондед? Мамараҷаб ҳам табассумкунон ҷавоб дод: саломат бошед, пахтаи замини болоро чида шудем. акнун ҳуҷумро аз ин ҷо сар мекунем. Зебинисо, ҷиду ҷаҳдатон хеле зур менамояд кӯ? набошад чӣ? мо беҳуда чангу ғубори фронтро чашида наомадаем. ҳозир дар саҳрои кор бошем ҳам, ҳамеша худро аскари взводи Сафар Одинаев медонам. Зебӣ аз як тараф аз ин гапи Мамараҷаб дилтанг мешуд ва аз тарафи дигар ному амали Сафарро вирди забон карданаш ӯро шод мекард. хуб,
ин тавр ки бошад, ба ғайрататон ғайрат зам шавад. аз шумо нияти нек, аз мо ғайрат, муаллима, ҷавоб дод Мамараҷаб ва ба пахтачинӣ сар хам карда, ӯ ҳам дарҳол даст ба кор бурд. рӯз ба охир расида, садои занге ки аз назди шипангҳо баланд шуд, ҳамаро ба хӯроки бегоҳӣ даъват мекард. аъзоёни бригадаи Юнусбобо ба сари тарозу ҷувол-ҷувол пахтаи чидаи худро оварда, ба назди лавҳаи натиҷаҳои мусобиқаи сотсиалистӣ, ки ба танаи дарахти бед овехта шуда буд, ҷамъ омаданд. дар он ҷо Шокирҷон ба ҳама маълумот медод. аз ҳама охир Зебӣ ҳам омада, бо саросимагӣ ҷуволи охирини худро ба пеши тарозубон партофту ба назди лавҳа рафт. акнун чӣ қадар шуда бошад? Пурсид ӯ худ ба худ ва ба лавҳа чашм дӯхт. муаллима, аз они шумо 50 килограмм намерасад. дарҳол гуфт Шокирҷон. барои чӣ намерасад? ҳотамҷон, гӯед пахтаи ҳозир овардаам чӣ қадар? Бо изтироб пурсид Зебӣ ва рақамҳое ки дар лавҳа бо гаҷ навишта шуда буданд, аз ҳаяҷон ба чашми ӯ он қадар равшан наменамуданд. 49 килограмму боз 150 грамм, ҷавоб дод тарозудор. обо Зебунисо, боз камакак нарасида мондааст, бо алам гуфт Умрихола. Зебӣ дар мобайни пахтачинон аз орият то нуги нохунаш дар оташи шарм сӯхт ва аз давра чӣ хел баромада рафтани худро надонист. ӯро Юнусбобо, ки дар китфаш калан дошта ва дар дасташ як банд алафҳои бегонаи аз пахтазор канда гирифтаро бардошта меомад, аз роҳ боздошт. ҳа, духтарам, пешонаат турш, боз чӣ шуд? Зебӣ сархам хомӯш монд. 848 грамм нарасид, ҷавоб дод Шокирҷон, ки аз қафои муаллимаи худ расида омада буд. хаёли бобо ҳам дар аввал якдам парешон шуда, каланди дар китфаш бударо беихтиёр ба замин монд ва боз дарҳол ба худ омада ба Зебӣ гуфт. духтарам, ҳеҷ воқеа нест. осмон омада ба замин начаспидастку. хайр, мусобиқаро бурда бошад, Мамараҷаби худамон бурдааст. бачамард аз номи худаш ҳам аз номи сафар аҳду паймон карда буд. олам гулистон, ҳеҷ боке нест. Зебӣ як қадар худро аз бури гарон озод ҳис карда, сари поён фаровардаашро оҳиста бардошт. бобо ба чеҳраи парешони ӯ нигоҳ карда гуфт. коре шаваду нақшаи колхозамон пур шавад, обрӯю номуси ҳамаамон дар ҳамин. биё, бо ҳар чиз беасосу худатро дилтанг накун. ҳозир ба чайла раву ҳамон меҳмонҳоро ба бошишгоҳи колхоз сар карда бар. раис таъин кард. зану духтари Егоровро ба хонаи худамон мебарам, ҷавоб дод Зебӣ. ихтиёрат, аввал аз раис ё саркор пурсидан дар кор. онҳо ҳам дар бошишгоҳ меҳмондорӣ доштаанд. Зебӣ ба сӯи шипанг роҳ гирифт. Юнусбобо якдам аз қафои ӯ нигоҳ карда, ба Шокирҷон, ки дар паҳлӯяш меистод, гуфт. дидӣ писарам, чӣ хел муаллима дорӣ? агар ҳамаи шумо ҷавонон ҳам мисли вай ба кору меҳнат ҷонсупор ба воя расед, олам гулистон, дар зиндагӣ чӣ корҳои аҷоибе мешавад. бо ҳамин тариқ рӯзу шаб, моҳ аз пайи моҳ гузашта, ноябр ҳам даромад. аз ҳавои сарди тирамоҳ замин нам кашида, се-чор боронгарӣ гарду ғубори тобистони дароз ба рӯи баргҳои дарахтон нишастаро мешуст. чор атроф тилоранг медурахшиданд. акнун дар пахтазор ғайр аз якчанд кӯракчинону ғӯзапоя даравандагон дигар касе дида намешуд. дар чайлаҳои саҳроӣ гулхани ғӯзапоя даргирифта, дар атрофи онҳо занону мардон кӯрак тоза мекарданд. яке аз рӯзҳои ноябр буд. дар шипанги бригадаи Юнусбобо ғайр аз занону мардон, Барно,
Шокирҷон ҳам ҳозир буданд. онҳо навбат ба навбат рӯзномаҳои навро хонда ба колхозчиён аз вазъияти ҷабҳаҳо, аҳволи дохилӣ ва хориҷии мамлакат ахборот медоданд. дар айни авҷи ҳамин рӯзномахонӣ Юнус бобо як пуштора ғӯзапоя ва як ҷувол кӯрак бардошта омада ба шипанг даровард. боз 5-6 ҷувол кӯрак монду тамом, гуфт вай ҷуволро ба як кунҷ монда. Кӯрак ку кӯрак, гуфт Умрихола ба бобо. Ин хабарро шунавед? Боз чӣ хабар? Хуш канӣ? Пурсид бобо бо наздиктари гулхан нишаста. барно рӯзномаро кушода хабареро хонд, ки дар он дар тамоми колхозҳои ҷумҳурӣ сар шудани ташаббуси пулҷамъкунӣ барои сохтани корвони танкҳои колхозчии Тоҷикистон зикр ёфта буд. бобо хабарро бо диққат шунида каме фикр карду гуфт: ҳар кас ки ин ташаббусро сар карда бошад, ман ҳам шарики ӯ. ҳозирон ба рӯи Юнус бобо нигоҳ карда монданд. бобо ҳам ба ҳамаи онҳо як як чашм давонду аз ҷояш бархост ва аз шипанг баромада рафт. ба пеши саркор рафтам, номи маро ҳам нависад, ними даромади имсолаамро медиҳам. ҳой додар, аз қафои ӯ овоз баровард Умрихола. якбора номи маро ҳам нависонед, моён аз кӣ камӣ дорем. аз қафои Умрихола дигарон ҳам барои корвони танкҳои колхозчии Тоҷикистон бахшидани ниму чоряки даромади солонаи худро арз карданд. Юнус бобо аз роҳаш баргашта ба барно фармуд, ки ҳамаи аъзоёни дар ин хусус хоҳиш изҳор кардаро рӯйхат кунад. барно ҳамаро як як навишту дар охири рӯйхат номи худашро ҳам даровард. ба ту чӣ ҳоҷат, духтарам? Пурсид бобо. чӣ қадаре ки пахта чида бошам, ҳаққи ҳамаашро месупорам, гуфт барно. бобо падарвор шод гашта аз пешонаи барно оҳиста бусид ва гуфт: рафта аз ҳисобдор пурсем, кани ҷамъ чӣ қадар мешавад? коре шавад, ки аз дигарон зиёд бошад, ки кам не. Юнус бобо баромада рафт. Умрихола ба оташи гулхан боз як банча ғӯзапоя партофт. оташи гулхан баланд шуд ва аз гармии он рӯи ҳозирон анорвор субҳ сурх тобиш медод. бошишгоҳи колхози Коммуна ба пешвози иди октябр зебу зинат дода шуда буд. одамоне, ки ба ин ҷо либосҳои тару тоза пӯшида ҷамъ омада буданд, нутқи котиби ташкилоти ҳизбии колхози худро мешуниданд. Одил Саркор ба колхозчиён 200% иҷро шудани нақшаи пахтаро хабар дода, натиҷаи мусобиқаи сотсиалистии бригада ва звенаҳоро низ гуфт. маҷлиси тантанавӣ қариб ба охир расида буд, ки ба бошишгоҳ ҳодикусаи хаткашон даромада омад. вай назди дар истода Юнус боборо меҷуст. кани чол, чол кани, Юнус боборо ёбед? ҳама ба тарафи Юнус бобо рӯ гардонида аз қиёфаи пурҳаяҷони хаткашон дар ҳайрат монда буданд. баъд аз бори чорум ном гирифтани Юнус бобо бо тарсу ваҳм аз ҷояш бархосту ба ҳодикуса худашро нишон дод. ҳодикуса давида омада аввал ӯро сахт ба оғӯш кашиду гуфт: офарин ба ту, чоли ҷаннатӣ, офарин, шакар ба даҳонат қоил кардӣ. боз чӣ шуд? гап зан. худаш чӣ гап? гуфт бобо мақсади хаткашонро нафаҳмида. вақте ки аз раёсат Одил Саркор ҳодикусаро ба назди худ ҷеғ зад, ҳодикуса бо сумкаи хаткашониаш давон давон ба назди саҳна рафта, як коғазеро, ки дар даст маҳкам нигоҳ медошт, ба ҳозирон нишон дода саросима гуфт: аз рӯи закон ҳар як мактубу коғаз бояд ба дасти соҳибаш супурда шавад. вай боборо ба назди худ ҷеғ зада ба дасти вай коғази дасташро супурду бо ғурур гуфт:
мана додар ин телеграмро гиреду аввал ба ин квитансия даст монда баъд хонед. ҳангоме ки Юнусбобо телеграмро ба даст гирифт, беихтиёр дастонаш ларзиданд. ҳама чӣ хел телеграма аз кӣ, дар чӣ хусус гӯён ғалғула мебардоштанд. одилсаркор тоқат карда натавониста ба лаби саҳна омада телеграмаро аз дасти Юнусбобо гирифту худи Ҳодикуса то телеграмаро кушоданд сабр карда натавониста бо овози баланд гуфт: аз Москав, аз Москав. аз чор тараф толор садо баровард. саркор телеграмаро ба ҳозирон, ки ҳама рост истода буданд, бо овози баланд хонда дод: Сталинобод, ноҳияи Ҳисор, колхози Комуна, сардори бригада Рафиқ Юнусбобо Сабуров. барои ғамхорӣ ва ёрии дар ҳаққи артиши сурх кардаи шумо ва аъзоёни бригадатон, ки ба сохтмони корвони танкҳо колхозчии Тоҷикистон 100 000 сум супурдед, саломи бародаронаи ман ва ташаккури артиши сурхро қабул фармоед. И. Сталин. баробари хондан шудани телеграма тамоми зал аз қарсақзанию уррагӯӣ ба ларза даромад. Юнусбобо аз ҳаяҷон чӣ гуфтан, чӣ карданашро намедонист. гоҳ ба раёсат, гоҳ ба толор нигоҳ карда, худ ба худ чизе мегуфт, гаштаю баргашта таъзим мекард. боби 24. ҳарду мактуби туро, ки якеро аз полки эҳтиётӣ, дигареро аз қисми нав аз хати пеши ҷанг навишта будӣ, дар як рӯз гирифтем. ҳамаи мо туро ба муносибати сиҳат шуданат ва ба артиши амалкунанда баргашта омаданат табрик мегӯем ва то ғалабаи комил бар зидди гитлерчиён қаҳрамонона ҷангидани туро орзумандем. дар айни мутолиаи мактуб дар ҳамин қарибиҳо сахт таркидани гулӯлае ба гӯш расид. аз шифти чорболораи блиндажи аскарӣ хок рехт. Сафар хондани мактубро қатъ карда каме хомӯш монд. дадабойро қаҳраш омада зери лаб ҳақорате кард. дигар ҷанговарони отделенияи Сафар, ки хондани мактубро гӯш мекарданд, чангу хоки ба сару гарданашон рехтаро оҳиста афшонданд. Сафар боз ба хондани мактуб шурӯъ намуд. ман ҳам афсӯс мехӯрам, ки ба ту баргаштан бар ротаи мо ва дар қатори мудофиакунандагони бевоситаи Сталинград ҳозир будан муяссар нагардид. чӣ илоҷ? мо ҳама фарзандони як оилаи калони шӯроӣ ҳастем ва дар кадом қисми артиши шӯроӣ бошем, як вазифаи муқаддасеро иҷро мекунем. аз мактубат фаҳмидам, ки ту дар паҳлӯи рости қисми мо дар масофаи начандон дур ҳастӣ ва ҳатто аз эҳтимол дур нест, ки деҳаи ман таваллудёфта Ерзовкаро бо чашми худ дида меистӣ. ҳар боре ки ҳозир дар деҳаи азизи худ ҳукмронӣ намудани фашистони лаънатиро ба ёд меоварам, дилам аз алам сахт ба дард меояд. модару духтарчаам Нина, ки дар он ҷо мондаанд, намедонам дар чӣ аҳвол бошанд. дӯсти азизам Сафар, мумкин аст озод кардани деҳаи мо ва аз чанголи душман халос намудани духтарчаам ва модарам ба ту пештар муяссар гардад. дар мактуби гузашта дар куҷои ин деҳа воқеъ гаштани хонаамонро навишта будам. кани кошки на танҳо Ерзовка, балки тамоми шаҳру деҳаҳои мо аз чанголи фашистони истилогар зудтар озод мешуданд. ту дар бораи кору борҳои мо мепурсӣ. ҷавоб кӯтоҳ ҳамин. Сафар ҷавоби осмухинро акнун сар карда хонда истода буд, ки немисҳо боз бори саввум дар давоми рӯз ба муқобили мавқеъҳои аскарони мо ҳамларо сар карданд. Сафар мактубро ба киссааш зада
ҳамроҳи ҷанговаронаш аз билиндаш давида ба сангар баромад ва ба ҷанг даромада рафтанд. пас аз зада баргардонидани ҳамлаи сеюм, Сафар баргашта ба билиндаш омаду боз ба хондани давоми мактуб шурӯъ кард. вале ҳоло аз ҷанговарони отделенияи ӯ ду кас набуд. онҳо нав дар ҷанг аз қатор баромада буданд. шаҳри Сталинград дар оғӯши сӯхтору хун аст, менавишт Осмохин. аммо ин шаҳри номдор аз они мост. худамонро қурбон мекунему дигар як қадам ҳам қафо намегардем. мо дар соҳили Волга чун кӯҳ устувор истодаем ва моро ҳеҷ як қувва аз ҷоямон ҷунбонида наметавонад. ҳамшаҳрии ту Нозир аз сараш сахт захмдор шуда дар батальони беҳдоштӣ вафот кард. вай хеле мардона ҷангида ҳамаро қоил кард. 2 ҳафта пештар политрук Ванюшинро ҳам гуронидем. вай шабона дар аснои ҳамроҳи сапёрҳо аз мина тоза кардани даромади бинои калоне ки фашистон ишғол карда буданд, аз ногаҳон таркидани мина ҳалок гардид. қурбон Степан Шестак ва Коробка ба ту салом мегӯянд. давоми мактуб чунон саросима ва бадхат навишта шуда буд ки хонданаш душвор буд. Сафар калимаҳоро ба зур ҳиҷакунон мехонд. боқӣ ва салом бародари азиз. душман аз афти кор боз ба ҳамлаи нав, ҳамлаи ҳаштум сар карданӣ. саломат бош, ба дадабой салом расон. ҳамроҳи мактуб Осмухин 2 варақи иловагӣ фиристода буд ки дар яки вай худи ӯ ва дар дуюмаш роҳбари сиёсии марҳум Ванюшин барои ба ҳизб даромадани Сафар тавсиянома навишта буданд. Сафар нафаси амиқе кашид ва мактубу тавсияномаро таҳ карда ба кисааш андохт. ин аввалин мактубе буд ки аз Осмухин ки Сафар пас аз сиҳат шуда аз госпитал баромадани худ гирифта буд. ин мактуб гуфтугӯи 2 ҷанговарро ки Сафар шабона дар аснои аз Ростов ақибнишинӣ намудани лашкарҳои мо шунида буд ба ёд овард. лаънатии фашист хеле дур рафта истодааст, аммо худи ӯ ягон рӯз аз ин ҳам дуртар хоҳад гурехт, мегуфт яке аз ин 2 ҷанговар бо овози нимхирӣ. ба куҷо дуртар, мепурсид дигаре. дуртар ба Берлин хоҳад гурехт. ин рӯз ҷура албатта мерасад. Сафар ҳафту андоми он солдатро надида бошад ҳам аз овозаш тасаввур мекард ки чӣ гуна бо авзои ҷиддии қаҳролуд гап зада истодааст. ҳозир ҳам Сафар дар мактуб ҷумлаи чун кӯҳ устувор истодаемро хонда симои ҷиддию қаҳролуди Осмухинро пеши назар меовард. ин аст ки Сафар қатъӣ медонист ки дигар ақибнишинӣ нахоҳад шуд. тамом. дар ин ҷо дар сарзамини матини Волга пружинаи азими ҷанг чунон ба фишор омадааст ки рӯзе ин пружина ба пеш ҷаҳида бо ҳамин гуна фишори зур душманро аз ҳамон ҷо зада дур хоҳад кард. Сафар аз ин фикру хаёлҳо ба худ омада дар паҳлӯи худ ғайр аз дадабой дигар ҳеҷ касро надид. дадабой ҳам дар дасташ махорка дуд карда ба фикр фурӯ рафта буд. Сафар ба китфи ӯ даст зад. дадабой як қад парида ба Сафар нигоҳ кард ва ҳарду хомӯш аз билиндаш берун омаданд. дар пеши назари онҳо дар масофаи 2-3 километр Ерзовка менамуд. аз мобайни дарахзори тилоранг хонаҳои хурду калони сафед намудор мешуданд. дар паси деҳа уфуқи тирае паҳн шуда буд ки ӯро саросар дуди сӯхтор фаро гирифта буд. дар Ерзовка хонаи лейтенантро чӣ хел ёфтан мумкин? пурсид дадабой. мумкин аст аз ин ҷо намоён бошад. Сафар ба дадабой номаълум нигоҳ кард ва мамнунона аз хаёл гузаронд ки вай ҳарчи ҳамин рӯзҳо
аз аламу ғуссаи зоя хеле фориғ шудааст. Сафар беихтиёр боз мактуби осмухинро аз кисааш баровард, вале ба нохуст пулемёте садо дода дар болои сар тирҳо ғизоззанон париданд. дадабойро ғазабаш омада ба сари пулемёткаш рафт. напаронед! ин овози фармондеҳи взводе буд, ки аз куҷое дар болои сари дадабой ҳозир шуда буд. вай ба сохтани саҳначаи нави пулемётгузорӣ роҳбарӣ мекард. сару либоси ӯ чангу хоколуд буд. монед кори саги дайду беҳуда акос задан аст, гуфт фармондаи взвод лейтенанти хурд. аз фашист аз барор нагирифтани ҳамлаҳояш дар ғазаб шуда чӣ кор карданро намедонист. баъд фармондаи взвод дар дасти Сафар мактубро дида пурсид: аз хона мактуб гирифтӣ? Не, рафиқ лейтенанти хурд, аз фармондеҳи ротае ки ман собиқ хизмат мекардам, аз лейтенант Осмухин. аз Осмухин? Яков Данилович? бо ҳайрат пурсид фармондаи взвод. чӣ, магар шумо ӯро мешиносед? Сафар ҳам дар тааҷҷуб монд. ҳардуямон як омӯзишгоҳи ҳарбиро хатм карда будем. чӣ менависад вай? корҳояшон чӣ тавр? саломатияш чӣ хел? баъд аз ин саволу ҷавоб лейтенанти хурд ба Сафар гӯё ошнои наздику қадрдон менамуд. вай хатро ба командир дароз карду аз кисааш суратеро бароварда ҳамроҳи Осмухин пеш аз ба ҷабҳа омадан дар Тоҷикистон гирифта буданд ба ӯ нишон дод. оре, дар ҳақиқат шумоён дӯсту ҷураи наздик будаед. пас аз мактубро хондан гуфт лейтенанти хурд: ҳар гоҳ ки ба ӯ мактуб менависед, Юрий Павлович Николаев ба шумо салом мерасонад гӯед. вай маро нағз медонад. мо ҳам дар омӯзишгоҳ ҷураи қарин будем. гӯед ки ҳамаи мо барои ҳар чӣ зудтар ба ёрии онҳо расида рафтан ҷидду ҷаҳди зур мекунем. лейтенанти хурд камтар хомӯш истоду баъд ба пеш ба дуродур нигоҳ кунон гуфт: ана он ҷо деҳаи Ерзовка. аз деҳаи зодгоҳи ман бошад, ҳозир фақат ном мондасту бас. авзои вай беҷо шуда ба як тараф баргашту рафт. душман акнун маротибаи панҷум ба муқобили мо ҳамла мекард. дар пеши сангарҳои ҷанговарони Сафар танки душман, ки пагоҳи юлчӣ ба муқобили вай шишаи дардиҳанда ҳаво дода сӯзонида буд, ҳоло ҳам дуд мекард. танк дар хамгашти теппа 10-12 метр дуртар аз сангарҳо меистод ва пеши чашми ҷанговаронро банд мекард. гитлерчиён метавонистанд аз ин танк истифода намуда номаълум ба наздиктари мавқеи ҷанговарон хазида оянд. Сафар хост ба ин ҳилаи душман роҳ надиҳад. вай давида ба сангари дадабой гузашт ва дид, ки нисфи сангар ба хок пур шуда аз даруни хок мили пулемёти дастӣ намоён аст. Сафар пулемётро берун кашид ва қундоки пулемёт пачақ шуда буд. Сафар ба чор су нигоҳ кард, ки аз дадабой нишоне набуд. дар ҳол ба фикри Сафар гумоне омад, ки мумкин аст дадабой дар зери ҳамон хок гур шуда бошад. Сафар хост хоки сангарро дудаста ба як су кашад, аммо немисҳо тир андохта гоҳ давидаю гоҳ хазида ба сӯи сангарҳои мо наздик меомаданд. фурсат беҳад танг буд. Сафар зуд аз сангар баромада худро ба зери танги дар пеш истода гирифт ва хоку чанги тирдони пулемётро чобукона пок карда ба пеши чашм дохт. дар пеш кулаҳуди немисро дид. вай мисли сангпушт ба замин часпида буд. баъд Сафар дид, ки немис мехоҳад ба тарафи ӯ норинҷак ҳаво диҳад. дар ҳол дар паси чархи танк панаҳ шуд. ҳамон замон дар пеши танк таркише ҳаворо ларзонда чор атрофро дуду чанги ғализе фаро гирифт. Сафар фурсатро аз даст надода зуд ба ҷои аввалааш баргашт.
немисе ки норинҷак ҳаво дода буд бо ишораи даст ба шарикони дигараш фармон дод ки ба пеш ҳаракат кунанд. дили Сафар беқаророна метабид, вале ӯ бо пурсабрӣ аз пулемёт тир накушода бештар наздик омадани фашистонро мунтазир мешуд. ба вай чунин менамуд ки немисҳо гӯё аз ҷояшон намеҷунбиданд. ангушти шаҳодати вай ки дар қуланги пулемёт буд аз беҳаракатӣ шах шуда монда буд. ана ҳозир фурсаташ омад. Сафар кулангро зер кард. пулемёт ба кор даромада дар зери дасти соҳибаш беист меларзид. тирҳо ба пеши манаҳи душман парида чанги заминро ба ҳаво мебардоштанд. ҳамон немисе ки норинҷак ҳаво дода буд як қадам пеш монду баъд дастонашро ба ҳаво бардошта ақибнокӣ сарнагун рафт. дигар гитлерчиён роҳи гурозиро пеш гирифтанд. пулемётчии душман ба тарафи Сафар оташ кушод, вале танк Сафарро аз тир панаҳ менамуд. Сафар ба паҳлӯ нигоҳ карда ду танкро дид ки дар шӯълаи офтоби бегоҳӣ ситораҳои сурхи онҳо бармало намаён буданд ва ҳарду ғураззанон аз теппа фаромада омада ба тарафи душман мерафтанд. бо ғуриши танкҳо як вақт урраи пурзури ҷанговарони шӯроӣ ҳамроҳ гардида дар тамоми саҳрои васеъ баланд мавҷ мезад. дар як дам аз оғӯши саҳро садҳо ҷанговарон сар бардошта аслиҳа дар даст аз паси танк ба пеш медавиданд. Сафар боз як навбат тир кушода буд ки пулемёт дигар хомӯш шуд. тираш тамом шуда буд. Сафар чӣ кор карданашро надониста ба ин су он су чашм давонд ва хост давида рафта ҳамон автоматеро ки дар паҳлӯи немиси кушташуда мехобид гирад. ҳамин вақт аз куҷо дар рӯ ба рӯи вай дадабои чангу хоколуд рӯяш сип сиёҳи арақшор пайдо шуд. вай ба Сафар тирдони пур аз тирро дароз карду мана даҳбошӣ зуд бошед, метавонед боз патефонатонро ба кор дароред. ҳамин дам немисро ҳам айни авҷи рақсаш сар шуд. ҳарду аз паси фашистон ки ақиб менишастанд ба пеш давиданд. бевақтии шаб ба заминкани Сафар фармондаи батальон ва лейтенанти хурд Николаев даромада омаданд. хуш рафиқ сержант, аз пулемёти беқундоқ чанд немисро куштед? пурсид хандида фармондаи батальон. намедонам рафиқ фармондаи батальон, нашумурдаам, ҷавоб дод Сафар ва илова кард. ба ҳар ҳол ин дафъа ҳам фрицҳоро дурустакак меҳмондорӣ кардем. фармондаи батальон дасти Сафарро фишурда таҳсин хонд. офарин рафиқ сержант, ба иттиҳоди шӯравӣ хизмат мекунам, гуфт Сафар. шумо муваққат фармондаи взвод мешавед, гуфт фармондаи батальон. бовар дорем ки аз уҳдааш мебароед. рафиқ лейтенанти хурд Николаев чӣ? пурсид Сафар ба фармондаи батальон нигоҳ карда. ин кас бар рота ба ҷои фармондаи ҳалокшуда меравад. хуб рафиқ фармондаи батальон, кӯшиш мекунам аз уҳдааш бароям. Сафарро таркиши сахти мина ки дар ҳамин гирду пеш наздикии заминкани ӯ афтода буд аз хоб бедор кард. вай болопӯши рангпаридаи лою хоколуди худро ки ба вай печида мехобид ба китфаш гирифта аз ҷо бархост ва аз заминкан баромад. имрӯзҳо низ ҷангҳои сахти хунин ҳамоно давом мекарданд. аз бисёрии талафот аз полк батальон, аз батальон рота, аз рота взвод ва аз взвод танҳо отделения боқӣ монда буд. дар взводи Сафар ки ӯ муваққатан фармондаи он таъин шуда буд, ҳамагӣ 12 ҷанговар монда буду халос. рӯшноӣ медамид. тамоми саҳроро қирав зер карда ба назар мисли шишапора майда-майда медурахшиданд. аз роҳи заминкан ба рӯю синаи Сафар насими хунук расид. вай
зуд ба заминкам баргашта, сару либосашро дурустакак пӯшида, боз берун баромад. вай дар сари роҳрав робитачии худ Ермаковро, ки ҳама ӯро бештар Ермак ном мегирифтанд, дид. вай ҷавони миёнқади серкитву бозӯи шухтабиате буда, вазифаи худро аз сидқи дил адо мекард. Ермак, ки ҳозир машғули тоза кардани автомати худ буд, аз омадани Сафар бехабар монд. ту чаро ин қадар автомати худро тоза мекунӣ? гӯё ин ки ҷанг тамом шуда бошад. зери лаб хандида гуфт Сафар. аз фурсат фоида бурдан лозим, рафиқ сержанти калон. зури аскар дар силоҳи аскар мегӯянд. ҳа, воқеан хабари навро шунидӣ, рафиқ сержанти калон. фармондеҳи сипоҳои ҷабҳаи мо Рокоссовский таъин шудааст. аҷабо, ту ин хел хабарҳои тозаро аз куҷо аз ҳама пештар мешунавӣ, а? сабаби доимо хабарҳои нав ба нав ёфта омадани Ермакро донистанӣ шуда, пурсид Сафар. рафиқ сержанти калон, аскаре ки чашми гузарою гӯши шунаво надорад, магар аскар аст? гуфт Ермак ва зуд қисмҳои тозакардаи автоматро баргашта ҷобаҷо гузошта, боз давом дод. ба ҷабҳаи мо таъин шудани Рокоссовский албатта бесабаб нест, рафиқ сержанти калон. вай пас аз он ҷо ба ҷо гузоштани қисмҳо кулангро зер карда, чӣ тавр кор кардани автоматро санҷид. фритсҳоро аз чӣ сабаб бошад, ки дамашон набаромада мондааст? боз ягон балои навро сар накунанд, рафиқ сержант. ту чаро гаштаю баргашта маро сержанти калон ном мегирӣ? ту маст ё ҳушёр? пурсид Сафар. ё ин ки барои ту сержанту сержанти калон фарқе надорад? ин хел нагӯед, каме ранҷида намо, гуфт Ермак. ба даҳонам ягон қатра ҳам нагирифтаам. наход ман ба фарқи сержанту сержанти калон наравам. модоме ки дар ин хусус фармон баромадааст, аскар бояд дарҳол итоат кунад. кадом фармон? ҳайрон монда пурсид Сафар. фармон дар бораи ба шумо додани унвони нав. инро аввалин бор аз ту мешунавам, ҳайрон шуда гуфт Сафар. ин тавр ки бошад, иҷоза диҳед, рафиқ сержанти калон, аз ҳама аввал шуморо худам муборакбод гӯям. ҳар ду ҳамдигарро оғӯш гирифтанд. баъд Ермаков дасташро ба кисааш бурду гуфт: ба ҳамин муносибат ба шумо як тӯҳфа ҳам ҳаст. вай ба Сафар мактуберо дароз кард. Сафар мактубро саросима кушод. мактубро зебӣ навишта, вале дар поёни он 3 саҳифа пур бошандагони деҳаи ҷӯйбор имзо гузошта буданд. имзои якум имзои Мамараҷаб буд. ҷанговарони азиз, навишта шуда буд дар он мактуб: фарзандони вафодори мо, шумоён шарафёби он шудаед, ки сарзамини муқаддаси Волга, шаҳри қаҳрамон Сталинградро аз тохтутози урдуи гитлерӣ мудофиа кунед. матлаб ва супориши мо, падарон ва модарон, хоҳарон ва бародарон, арӯсон ва занон ҳамин аст, ки ҳар як ваҷаби ин сарзаминро мисли замину диёри хуни нофатон рехтаи худ, мисли остонаи хонае, ки дар он ҷо ҳар кадоматон ба воя расидаед, аз дилу ҷон мудофиа кунед. як қадам ақиб намонда, чунон ҷангед, ки душман аз зарбаатон тормор гардад. дар баробари ҳамаи мамлакат бошандагони хурду калони ҷӯйбор ҳам дар қафои шумо такягоҳи боэътимоде мебошанд. то ғалабаи комили шумоён, мо ҳам бо меҳнати пурсамари худ ба шумо мадад мерасонем. Сафар худ аз ин бехабар мактубро бо овози баланд мехонд. як вақт чашм аз мактуб канда дид, ки ҷанговарони взвод дар атрофи ӯ ҷамъ омада, ҳар як сатри мактубро бо диққати том гӯш мекарданд.